ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ. Созен хубен? Ирӯз 3 май 2024 сол 1121 сомонӣ. Навора бо диққат тамошо кунед. Навори мошино беҳтарин мошинои арзон навор кардем, тамошо кунед. ва агар дар шумо замино, мошино, хонаҳо, квартираҳо боша, агар бахоҳед дар канали Саудо ТВ рекламаш кунед, дар WhatsApp имо рӯй кунед, рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. Наворда ҳастай Daewoo Nexi, баъдан Opel Astra F ҳастай, Sedan, Caravanosh ҳастай, Hyundai ҳастай, Hyundai Sonata ҳастай, боз Lada Prior ҳастай, Opel Astra F, Astra Gio ҳастанд, Toyota ҳастай, Mercedes-Benz C-Class ҳастай, грузовой Gazelle ҳастай, BMW 3 ҳастай. Хулас навори зур, беҳтарин навор Toyota Axiom ҳастай. ба хотири пешрафти канали мо Саудо ТВ як дона лайк бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. Элон аз сар мекунем бачаҳо. мо тахфифи навро бо 30% баҳри муҳоҷирон дар Федератсияи Русия пешниҳод мекунем. шумо дар Русия фаъолият мекунед, вале мушкилӣ бо ҳуҷҷатҳои худ доред. ин мушкили шумо ҳалшаванда аст. мо барои шумо билети донишҷӯӣ, картаи донишҷӯӣ ва дигар ҳуҷҷатҳои лозимии шуморо омода мекунем. шумо метавонед бе ягон мушкилӣ 1 сол кори худро пеш баред. айни ҳол шаҳриёр барои шумо тахфиф бо 30% гузаронида истодааст, ки ҳар яки шумо метавонед аз ин фурсат истифода бубаред. хидматрасонии мо дар тамоми шаҳрҳои Русия. сину сол ё зану мард фарқе надорад. барои муроҷиат намудан шумо ҳуҷҷатҳои лозимии худро дар WhatsApp ба рақами ҷам 7 926 359 90 43 ирсол намоед. мегзарем ба якум мошини фурӯшии имрӯза. Toyota Axio ҳастай, ки соли 2006 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 95000 сомон нарх. соли баромад 2006. толка бензини холӣ, мотор як гашти автомат. барои тамос рақамои 900 дада занг мезанед, маслиҳат мекунед. мега ки мошини кам гаштагӣ, хона кор, фақат ҳамиқа кор, хона мерава кор, ҳамиқа кор. хулас мошинча соз, климат контрол, оинаҳош ҷамъ мешаванд, кондитсионер ях, состояние отлично, 4 баллон нав, аккумулятор нав, тонировка 1 сола, ҳуҷҷати 2 моҳа дора бачаҳо. худотон бо занг зан маслиҳат бигиред. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. BMW 3 ҳастай, ки соли бароиш 1998 сол, краскаи сафед, ана ҳамин морда бачаҳо, савдо мешавад бо нархи 63000 сомонӣ. дар шаҳри Бухтар Нахаду гаштестай. толка бензин, газ, дизел надорад. мотор як гашти механика. барои тамос WhatsApp 401 да занг бизанед, маслиҳат карда бигиред. мега ки 5 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошинча задагӣ, пусидагӣ, варид умуман надорад. мотор, коробка ходовой навай, нав кадемша мега. краскаш тоза, дискои фасон, баллони средни дорад. хулас савдо мешавад бо нархи 63000 сомонӣ. касе аз номи канали мо Саудо ТВ занг мезана, бо сикам доштед бачаҳо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class ҳастай, ки соли баромад 1995 сол, краскаи сафед, C-Class план ҷошен, баромад занг зан маслиҳат кунед. айни ҳол дар шаҳри Душанбе Нахаду гаштестай, 37000 сомон нархаш. ин нархҳо камай дӯстон, акс рош накашид, ба ҳам хотир наворш кардем. бензин плюс газ, мотор як гашти механика. муомила дар пеши ҳамин мошин дар шаҳри Душанбе. полни объёмни кардагӣ мега, чашкош навай, беварид, умуман пусидагӣ надорад. чизе ки мо дар қайд мекунам бачаҳо, мо бари шумо мехонем маълумоташа. 4 баллони пачка, старт стопай мега, мошин ягон кор надорад. ҳамиқа ки камбуда ки газ бензин расход мекунад, тамом бачаҳо. занг бизанед, муомила ҳам доштааст, савдо мешавад бо нархи 37000 бо муомила дорад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. грузовой Газель рӯй кардан, ки дар ноҳияи Данғара
деҳаи бульёни пӯёнда қарор дорад. соли баромад 1998 19000 сум нарх бензин газ кузовша десен калонай бачаҳои азиз. хулоси гап дар ҳамин ҳолат инами састяни бо нархи 19000 савдо мешавад. мотор 1.8 механика. барои тамос рақамҳои 909 ёки ватсап +7 989 да занг мезанед, маслиҳат мекунем. краскаи пеш сафед, балоно 80%, хадавои 100%, ҳуҷҷат надорам, савдои хубам мешавад. дар ҳамин ҳолат хулос қарор дорад. касе занг мезана во чақчақам мекунем шамега. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови седан. мардуме ки седан мехоҳед марама тамошо кунед. 96 сол соли баромади мошин. дар шаҳри Душанбе 35500 сум. беҳад мошинча тоза бачако. бензин плюс газ. 1.6 мотораш, коробкаш механика. барои тамос 3-8 занг мезанед, масъала мекунед. мотор плюс коробка мега 100% 100% без камбуд. састяни мошин чотка зур. масъалаи хадавои тӯбча люкам дорад. харидори аниқ бошӣ занг биза, омада айпеш бибин. мотор тоза, инами морда савдо мешавад. балонош зур. хоб краскашам беҳад тоза. дискои фасон задагӣ, даруни мошин тоза. масъалаи музикаша тамоман гап нестай. ҳай бо худотон чахчах кунед дӯстон. навори мада касоне ки лайк намонед, ҳозир ба хотири пешрафти канали мо якта лайк бизанед, подписация кунед, мошини фурӯшии шашма тамошо кунед. Lada Priora ҳастае ки 2008 сол соли баромади мошин. ана ҳамид састяни маълумотро гӯш кунед. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 21500 сомонӣ савдо мешавад. бо бензини холӣ, ҳами састяни краска беҳад тоза, мотор 1.6 механика, муомилаи хубам дорад. сурашта сум дар корае. састяни машин нормални мега. документ 7 моҳа, рулаш гидравлика, мотор 1.6 16, 4 балон нав, масъалаи аккумуляторшам навай. касоне ки харидори Lada Priora ен, ҳамин рақамҳои ахираш 018 занг бизанед. аз номи канали мо Савдо ТВ салом расонед. худофа ягон субсидиатон мекунад бачаҳо азиз. ва агар навори мо арзанда я лайк боша бизаненда дар аму комментар нависен ки Савдо ТВ ба пеш мо тамошо мекунем доимо. ака лайкҳои чандума задем ушам бинависем беҳтарин мешавад бачаҳо. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz Vito ҳастае ки дар шаҳри Бохтар қарор дорад. соли баромад 1999. 57000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ба салярка ҳаракат мекунад. мотор 2 механика. задагӣ пусидагӣ валид ихелиёша қайд накарданд. ҳалиш мешава намешава худотон бупурсен, чунки нагуфтанд. масъалаи ҳуҷҷатош тамом шидагӣ, хадавоиш боли мени. ина пробег. инами мошин барои бизнес беҳад хуб аст. сезони ҳандалаву тарбузи харбуза. марамат касе мехара, фикр мекунем як муддат сумша мебарад бачаҳо. худотон муомила кунед, бигиренша. ватсап шунда занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастае ки соли баромад 1996. бачакҳое ки Nexi хостен, аки ҳаракат кардем, ҳамин нархша ёфтем, дар рекламаш кардем шумода. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 14000 сомонӣ нархаш. бензин плюс газ, ҳамин састяни, инами ҳолат, инами морда савдо мешавад. мотораш 1.6 механика. сурошна сум дар кор шидагӣ мефурӯшем. мошинчамо на хаду. ахирон нархша ягон дирам арзон намешавад. мошин дар шаҳри Душанбе. хоб хулоси гап дӯстон, худотон муомила кунед, чахчах кунед, маъқул боша бигиред. ва агар дар шумо низ заминҳо, мошинҳо, хонаҳо, квартираҳо боша, агар ва хоҳед дар канали мо Савдо ТВ реклама да гузорен, дар аввали навор ватсап имои мо мондагиай, суратоша ҳамроҳи маълумотош рӯй кунед, реклама гизала мекунед, фурӯштан мегзорем иншоалло бачаҳо азиз. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Hyundai Atos ҳастае ки соли баромад 1998 сол.
این همه ماشینچه باید فوراً فروخته شود. رنگی تیکو نگاه کنین، سالش 98 در شهر ترسونزاده مکانی تیکودا قرار دارد. 18,000 سومش میگنشه معامله دارد با بنزین پلوس گاز. سودا در نزد ماشین در شهر ترسونزاده رگر. برای تماس 889 در زنگ بزنید، مسئله میکنین. ماشین میگه در حالت خوب قرار دارد، موتور 100%، خدوای 100%، حجت سالانه هم داشته است. تا دکبر، تا ماه دکبر حجت دارد. 18,000 با معامله هم دارد. کراسکای سرخ بالونا سردنی اینمی سستنی. خلاص مسیح کنی خداتان با. میگذاریم به دهم ماشین فروشی. هوندای سوناتا است که سالی برآمد 2013 سال. در شهر دوشنبه 105,000 سوم نرخ. سوزشوریش گیبرید، موتور 2.4 اتومات. میگم ماشین ای امریکا آمدگی 6 ماه در ترکستان گشتگی ای. دکمنت 1 ساله داره. گیبریدش 100% است. سستنی بهترین. ابگرب سیدنی پانوراما، دیسپلی مولتی رول. رسخوت 5-6 لیتر. همه چی داره. میگیری فقط های میکنی. کراسکا دیسکوی فاسون در این ماشین تازه. خلاص گپ که بچه‌ها 105,000 کسی داره. زنگ بزن رقمای 401 ده مصلحت کنین بگیرین شا. فقط نشاطی هر یک ماشین بچه‌ها بیهوده زنگ نزنین. همین کنکریت نخردورین معلومات را گوش میکنین. وقتی میگم ماشین معقول شید همه آدم‌ها زنگ زنه بگیرش. میگذاریم با 11 ماشین فروشی. اوپل استراجی است که سالی برآمد 2008 سال در شهر دوشنبه نخدو گشته است. 66,500 سوم نرخ. بنزین پلوس گاز. کузов تازه، کراسکا تازه، بالوناش هم زور، دیسکوی فاسون. بنزین پلوس گاز. موتور 1.4 مکانیکا. معامله خوب خلاص با داره. واگن. مسئله تکنیک است میگه اطلیشنیه زور است استانی چوتکا. کلیمات کنترل پلوس کاندیشنر یخ کار میکنه. معلومات پراش هم میگه کسی که میخره زنگ بزنه رقم 187 0010 90 با کمتر معامله هم میشه بچه عزیز. ماشین خرای کنکریتی مرمت زنگ زده مراجعه کنید معقول باشه بگیرین شما. میگذاریم با 12 ماشین فروشی دوستان. اوپل اشکا است که سالی برآمد 2006 سال در شهر خوجند بستانی قرار دارد. 66,000 سوم نرخ. بنزین گاز. 1.8 اتومات موتورش. خلاص گپ که با دوستان چخچخ کنین معقول باشه بگیره. رقمای اخیرش 79 77. ماشینچه میگه که سخت زور، یگان کار نداره، هیچی کار مقصد نمیکنین شه، فقط میگیرین های میکنین. سالن تازه، درون ماشین بیرونش همش تازه، کراسکش هم پچکه تازه هک. معلومات پراشه خداتون با همین رقمای 79 77 زنگ زده بگیرین دوستان عزیز. در کانال ما سودا تیوی پادپیسات سکنین. نوارای ما فقط خونه ها، زمین ها، ماشین ها، کوارتیر ها میشوه. باور دارم ای کانال ما یگون خونه، زمین، ماشین خداخواست میروین. میگذاریم با 13 ماشین فروشی. اوپل استریف است که در کوزیفی کاروان سالی برآمد 1997 سال در شهر دوشنبه نخدو گشته است. 37,000 میگن با معامله هم میکنه. میگن بنزین پلوس گاز. 1.6 مکانیک موتورش. برای تماس اخیرش 68 60 زنگ بزنین. سروش ماشینمون در حالت خوب قرار دارد. 4 بالون نو، خدوای نو، کوزوشم زدگی پوسیدگی وارد ندارد. میگه مسئله کاندیشنرش یخ کار میکنه. کراسکش هم توزه که معامله در نزد ماشین در شهر دوشنبه گشته است. ماشینش 97 سالش با معامله خوب خلاص میکنن. مرمت زنگ زد چخچخ کنیم بچه عزیز.
мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Daewoo Next асте ки соли баромад 1995 сол дар шаҳри Душанбе 14000 сомон краскаи сафед. чунки краскаи сафедшамо дар охир мондем, бачакҳое ки хоҳиш мекунанд сабр мекунанд ё не ҳамин навори моро тамошо кардан. мо аз рӯи комментарияш мо кор мекунем бачаҳо. бензин газ 1.6 механика мотор. мошин нахаду ҳуҷҷатош буд чидагӣ. харидори аниқ занг муомила дора. мошин дар шаҳри Душанбе. хулоси гап чақчақам мекунанд. касоне ки наворои мара пони то охир тамошо кард, дар таги комментария нависен ки Саудо ТВ мо наворатона то охир тамошо кардем. ҳатман ва ҳатман лайкҳоро занен, барои реклама муроҷиат кунен. замин, хона, мошин, квартираҳо боша агар роҳӣ кунем, мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. албатта ки дар канали ютуби Саудо ТВ, Хона ТЖ ва TikTok ва Instagram кортон мекунем. боқӣ дар амони худо. худотон эҳтиёт кунед бачаҳои азиз.